дар кохи олимпии шаҳри душанбе чемпионати осиёи ғарбӣ байни кӯдакон ва наврасон оид ба шоҳмот оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳи чорабинии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, федератсияи шоҳмоти осиё ва Тоҷикистон ширкат варзиданд. зикр карда шуд ки мояи ифтихор аст ки кишвари мо мизбони чунин мусобиқаи муҳими варзишӣ гардида, дар он шоҳмотбозони ҷавони кишварҳои гуногун ширкат меварзанд. таъкид гардид ки шоҳмот ё шатранҷ яке аз кӯҳантарин бозиҳост ки имрӯз дар саросари ҷаҳон ривоҷу шӯҳрати зиёд дорад. шатранҷ мусобиқаи зеҳнҳо ва навъи варзиши фикрист. дониш, ҳуш, зиракӣ, ҳофиза ва диққат аносиреанд ки барандаро дар ин бозӣ муайян мекунанд. Это хорошая возможность для продвижения наших шахматистов, хорошая возможность повысить свои рейтинги, а также заработать места и международные звания. Надеюсь, всем понравится. Это также хорошая возможность с точки зрения туристического потока. Мы рады всем гостям и также планируем в конце года проведение международного турнира Кубок президента Республики Таджикистан, на который также приглашаем всех желающих. дар ин мусобиқаи бошукӯҳ зиёда аз 400 нафар шоҳмотбоз аз 14 кишвар аз ҷумла Тоҷикистон, Амурати Муттаҳидаи Араб, Ҳиндустон, Эрон, Афғонистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия ва дигар кишварҳо миёни ҳам рақобат намуда барои ба даст овардани холҳо талош мекунанд. дар ин ҷо бозиҳои хеле хуб, дилкаш, ҷозиб мешавад ва аз рӯи талаботи низоми ҳамин мусобиқа он нафарҳое ки дар 16-18 иштирок мекунанд ҳамон унвони байналхалқӣ мегиранд. федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон бо ташкили чунин мусобиқаҳо варзишгарони беҳтаринро муайян намуда барои муаррифии арзандаи Тоҷикистон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар мекунад. ҳамзамон федератсияи шоҳмоти кишвар дар идома ҷиҳати рушду густариши ин варзиши зеҳнӣ баргузории боз чанд мусобиқаҳои бошукӯҳро ба нақша гирифтааст. Я стала чемпионкой Азии среди школьников в Таиланде, получила звание женского фиде-мастера спорта. Ранее, когда участвовала в чемпионате Западной Азии, у меня было 3-е место в категории «Рапид». Также я призерка чемпионатов Казахстана и тоже занимала призовые места на международных остальных чемпионатах. Я считаю турнир очень хороший, уверена, что в будущем ждет нас очень упорная борьба и узнаем, кто в будущем станет сильнейшим. чемпионати мазкур бо ташаббуси федератсияи шоҳмоти осиё ва федератсияи шоҳмоти Тоҷикистон ташкил гардидааст. ёдовар мешавем ки мусобиқа дар кохи олимпии шаҳри душанбе то 29 апрел идома мекунад.